Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Мол Бозор ТВ. Дӯстони азиз, сараввал якту лайк ва подписатсия баҳри ҳамин моли хушрӯ. Дӯстони азиз, мо бошад навора оғоз мекунем. Наворамо аз шаҳри Истаравшан мебошад. Дӯстони азиз, баҳри шумо як сар моли карпати калли бешох баҳри шумо пешниҳод менамоем. Дӯстони азиз, гов неки бакош калон ҷанивара дуюм зой ғуноҷӣ мебошад. Мана чошам бинтон дароз мулоим ҷӯш дӯстон, мана бемало ҷӯш дӯстон, мана шир худаш оқидос ҷанивара. Мошаллоҳ. ният кариго бошанага якту лайка фаромӯш накунтон. Дӯстони азиз, шираш дӯстони азиз дурӯза гӯсолаш кити ҳозир бо 12-13 литр бо шир таъм мекардос. дандон 6 бел дуюм зой 100% гарантияш кити. Мол калли бешох мебошад. Дӯстони азиз, молам бинитон, бака бинитон, бак аҷоиб. ҳозир гӯсолаи дурӯза 12-13 литр шир додос. Дӯстони азиз, ман ҳозир тарзи роҳ рафтанашам як бинитон. дар вақти роҳ рафтанам ман ягон хел камбудӣ дар пойҳояш дида намешавад. Дӯстони азиз, бинитон худо хоҳад иншаллоҳ гиритон раҳматша мегӯйтон. касоне ки моли карпата мешиносанд медонанд ки сершир ва ҳам серқаймоқ бо ҳам иммунитеташ ба қувват мешавад. ин молои ҷанивара мана моло бинитон бачашам чаққонакак неки бачаш ҳайдо 12-13 литр шир дорад. Дӯстони азиз, палла шираш ба итмом расада, камаш ба 15 литр шир метиҳад. бехавотири дӯстони азиз, ин бакети бояд тиҳад. дӯстон, нархаш бошад 31700 сомонӣ. 31700 сомонӣ боз муомила ва дастафка карда мешавад. дӯстони азиз, гиритон худо хоҳад иншаллоҳ раҳматша мегӯйтон ба хурду хӯрок саломатиш қобили 100% дӯстони азиз гарантияшай. молам беҳтарин неки беҳтарин сал телефон качестваш мазаш не барои ҳамин мол сал хира фуром диги. дӯстони азиз, неки атак апеш бинтонага мол хушрӯ, моли аҷоиб, моли ғуноҷини дуюм зой. дӯстони азиз, бинтон иншаллоҳ раҳматша мегӯйтон. гиритон